Салом гулдухтаракои хушрӯ, салом ба ҳамаи подписчикои нав, хуш омадед. Салом ба ҳамаи модарону хоҳарон. Духтаро, ма имрӯз як кокетка дӯзӣ, кокеткаи даҳани гирташ гирдак, кокеткаи тоҷикиро дар шумо нишон медиҳем то поракиниша. Ман анхе як материал матое ки бекора буд 4 тақсим кардам, кушодиш 44 сантиметрӣ. Хай пиштак да камтар гирифтам, пешако бо каме зиёдтар, ай пиштак фарқият мекунад. Анака ози мо да ҳами гирдак, кокеткаи гирдак мечасп, даҳани кирташ гирдак, леки размери калон, хеле даҳанои киртара кушод мепӯшанд ку, ҳам хеле ози нишонтон медиҳем. Хай бо диққат нигоҳ кунед, бо кокеткакора борикак мекунад ё китфакора борикак мекунад ку, анам хеле да мақсад кокеткаи кушод я. Рости гап мадоқа маъқул нест ҳам кушодора духтан. Ана кози бинед чӣ хел пора мекунам, чӣ хеле ки ҳар вақти наворе дар астарак флизелинома мечаспонам. Баъд савол метиҳам бисёр ки барои чӣ шумо да астарак мечаспонену да чӣ не, да материал не. Духтаро, агар ки флизелинтон тинкак боша, метавонед да ҳар ду тарафаш бичаспонед. Ман барои чи дар аввал да астарак мечаспонам, барои гуфта намеша, як хаттогӣ меша, як ҷоша нотуғрӣ мебаре. Мақсади гап ки бо астарак ёфта меша, меша ки киртара айташ буд дига астаракам часпонӣ. Пешаки вайрон кишӣ дига намеёвӣ, бо магарам бозор будавӣ хариданӣ. Ина пиштакшам флизелин кле кардем, ана пешакша. Анаки ҳами аҳамиятен ҳамаи духтанои ман чи дар Примой, чи дар Тоҷикӣ ҳамаш як хела. Аввал да астарак мечаспонам, даҳани киртара пора мекунам, болои ҳамонда ба флизелинои гирдаш клей мекунам, медӯзам. Ҳамаи ҳамино такроран ба такроран ман дар ҳар як навор шумо да нишон медиҳам, бо мефаҳмонам. Барое ки бо бисёраш нав даромадестанд, бо ҳамаи саволо ба миён омадестай. Ана даҳани киртаки калон ки буд, гарданама қариб 10 монду, меша 20. Нехай гири агар чоркунҷа меша, дирниям чоркунҷада гирдак бикашем, хушвак. Гирдаки лодочкам меша, гирдаки хеле килӯлаи дарозакшам меша бикашӣ, агар хоҳӣ ки тангтарак биёя. Навози аймо анами хеле кушод мебиёд. Даҳани киртара агар ки гардана даҳанӣ монда бошам, худаш мешава 25, исусу медӯзем қариб 23-24 мешава. Камтар поёношам мезанам, лишниёшам мегирам ки хай бифаҳмем ки мақсад поёнаш куҷо, болош куҷо, ё ки як хел одаморо дилаш тоқат намекунад, то охири навора нигоҳ карда мегӯяд чӣ бавайқа калонае куҷоша барои қабридам, бифаҳмем ки хеле бо давом дора мақсад и кори мо. Мана ай зиёдтиҳое ки даҳани киртара биридем, флизелиношам хеле мечаспонем. Ай поён утюкнем ки байн туғри хорава, баъд ду тарафа утюкнем. Флизелинора сахт утюкнем ки вақти духтанда мақсад бо кушода нашавад, кокеткатон ҳар тараф нарава. Аз тарафи қафо дидем, ба риштаи сафед духта будам, барои шумода маълум шава. Бо манам хеле мебирем, ҳар ҷо мебирем. Даҳани кирта калонае ки бовар кунед, размери беҳад калонае. Хеле хичам ҳами размере ки ман гирифтам, ба духтарое ки камакак пеши баршон калонаю, мани хеле паҳман ку китфошон, ана хелода бо туғри мегирам. Анака болои ҳамам хеле як болоия дигар мехобонем. Даҳани кирта бояд тайёраш 18 биёя. Манам тайёраш 18 буд, мо 19 зиёдтиша мебирем мепартоем. Не ки ҳаваям хеле рости бад не, камакак сарнише поён мебирем. Баъд ҳаминора клейка мекунем ки наҷнба. Основной материала дар флизелин, дар пиштакаш мечаспонем дар вақти духтан, барои ғамтон натиҳ. Ана бинед ҳамаш як хелае. Оли поёноша мақсад бинед чоркунҷа ҷамъаш ва оли ба дохил, оли бо мебириданша менемам. Хеле ман зиёдтӣ пора мекунам, рости гап бисёр вақт барои гуфта хай намеша. Аввал калон пора мекунам, ба оста мебирам, чени дил буд, ҳами чашм ранги сантиметрш дега ба оста худам биридан мегирам.
манахе болоро аввал рост кинен барои фаҳмем ки чихе бояд гардана қириша чанқа гирифтанда манахе рост мебарем. ҳамхе туғри хоб кунем ки мобайнш туғри ғалта. Метавонем намҷа 2,5-3 сантиметр метавонем бо ҳолам полукруг ҳолам кушотарак чиқиртарак мекунан мепӯшанд ко яхе духтарон ки чиқир мепӯшанд метавонем манам хеле азарин ман ҳозир байни ҳардаш қатӣ мебарам. Ана кунҷора бия 1 сантиметр мондагим то охирша намебарам ҷора. Пуштакша манам хе сарнишеб китфша рост мекунам. камакака ҳамҷаш кулула ки диде ки кулула неста хе бо кулула карда рост кар бо қайчи мақсад аввал каше бине яке маъқул то намешава хатои бурдагитон бо метавонен айсар бибарен. Ана болои ҳамана хе хонда нигоҳ кунем ки кунҷо анам хе зиёдтӣ мона. Вақте ки медузен ку гардана баъд метавонем ки бо қак айдарин бибаренаш. Барои нукош канда нашава слишком лави бадам дузен ами дубор киртара пеш кина ай китф кушода мешава. ана бине духтаро як борга дар болош пешака мемонем. бине ма чихе мондестам флизелиндора мондум аз тарак ай поёнум материали основной ай боло. Ба вақте ки пешака дар боло мондум флизелин ай поён омаду бо ини основной материалш ай боло. Анаи пуштаки ки основной материал тарафи чапанагиш қати ростанагиш қати поёну чапанагиш тарафи боло мемонена. Аввал ду тарафи китфа медузем баъд байна. Инам хе духтум гуфтум ку ба дохил бо метавонед зиёдтиша бибарен. ҳар ҷо мебарем ростана карда дастона хушк карда утюг мекунем. Агар ки материалҳои велюр боша манахе материалҳое ки утюгда бисёрш мечаспа дасти дузен ҳамҷа анами ҷое ки ма ҳозир утюг кардестам ҳамиҷа дасти дузен бара да утюг начаспа ё ки докаи тар қати ба бисёр понбалхора намешава хе утюг карда чихел ки паплина утюг мекунем мечаспа хушу дарс хоб мера понбалх намешава барои ҳами дастирам кунен хуб мешава. ана ки мерка мегирем духтаракои хушрӯ болои ҳаманам хе мехобонем. китф болои китфам хе хорава ки дарзо ҳамаш туғри хорава. тайёри китфмон ҳозир аймо 6 ман 7 мемонам. и барои гуфтум ку китфакушо майда ҳам хеле даш метавонен майдатар монем 5 меша шумо 6 монен. Анамиҷара ҳозираш дама 4,5 мондум чӯ. Кушоди яъне пешаки мо 30 сантиметра и ду тақсимаш 15 меша ман 16 мемонам 32. аз сари китф то пеши остина ҳамҷара мо 10 мемонем. ҳами меркагирӣ дар як видеои ман ҳаста дар коғаз кашидаги ҳар як нуқта ба нуқташ нишондагӣ чихма чен кардагиам. анҷа 10 ба 11 мода ман хеб мебарем аввал мекашем ба мебарем ҳамаша бо чен кунед чанда на азмат то ҳамҷара ҳамаш 4,5 то намироста ҳамаш 4,5 уша баъд камакак боло меравен уже. пешак чанд сантиметр ки боша пуштак бояд аз пешак где-то 5 сантиметр бояд майдагӣ кунад. пуштамо пешамо 15 сантиметр гуфтем 30 сантиметр кушодиша 16 мондем пушт так кушодтарак мемонем 17 кушодам бия 18 монем 36 шава ва оста бидузе бо тангташа ҳеҷ гап нест ҳама вақт пушт кушод бия нақса анаҷа 10,5 буд ин тарафшам 10,5 мемонем. ана ки дар рӯзи пуштакмон 16 сантиметра ай ҳамин кунҷ сар мекунем то поёна. бисёри дузандор рости гап чихе чен мекунанд аймобайн чен мекунанд ин хелшам туғрия манахе аймобайн монда чен мекунанд дрози кокеткаи пушта чихел ки шумо да маъқула чен кунед ҳамин қай ки старатса кунед ки ҳами пуштак ҳатман аз пешак я 5-6 сантиметр фарқият бояд дошта боша. ҳама ҳамин дарзора хатои кашидагира иша ба иш мечаспонен ана дар дарин я нусқа мешава айрӯи ҳамо
болои хатои каштагитон мебарем. Иҷа рашоти дарзо мондагия барои 1 сантиметри ҳаққи духт мондагиам. ҳаққи духта ҳама вақт бимонед. Пешаки 30 буд, 2 тақсимаш 15 меша. Барои ман 2 тақсимаш 16, 32 кардам 1 сантиметри. Дарзи остинда медуроя. Пешакам тайёриш пешака чиқир медузам ҳама вақт 1 сантиметр. Барои ин ман 4 мондам медузамаш 3 сантиметр мешава. Пиштака кушод мондангира кушодиша бо беҳад хубе ки кашиш намехӯра. Хеле вақти дастошона пеш кардан мақсад тангӣ намекунад. Пиштам ҳам хеле мебарем. Киртаи прямои духтан камакак духтаро осонтаракай. Аввал ҳатман да худотон, да апа хоҳаротон ё духтаротон дадӯзен. Чанд бор я як бор канен, 10 бор меканен, но хатогитона ёвен хитон. Ёвен баъд он вақте ки уже шумо заказ мегирену медӯзен, шумо аллакай медонед ки ам хеле хатогӣ кардан дига дар кор нест. Ана кокеткаро мо баридем. Кокетка мо пиштаку пешака баридем. Ана ки як бор кушода иноя оснаровка мекунем. Мебинем кани тоғрия ё ки не. Ман ама вақте ки баридам пишта биден ай пеш камтар дароз омадай пишташ. Кушодиш қатъи нева ҳамин ҷое ки остиношайко ана мида тарафа бинен кушод омадаги. Ё бояд кушод дроз наёянд. Бояд ки чени ҳамин пеша қад тоғри биёяд. Бо тоғриш мекунем мебарем да. Хеле мебарем ин тарафшам ҳам хеле тоғри мекунем. Старатся кунем ки ай кушодиш нагирен. Ин хеле борикак боло биёяд, пишташ борикак биёяд хубе. Ай кушодиш вообще чақа нашавен. Ман вақте ки баридам бинед чанд қаш пара боло биромад. Байнак дига бор намебарам, бо оста оста ҳам хеле боло барида то анҷора тоғриш мекунам. бовар кунед ҳамин қайчиҳо қатъи ҳам омӯхта нестам. Қайчим навай рости гап омӯхта нестам. Қайчи сар қатъи мегӯям борам камтар куншидай. Қайчии сиёи нав гирифтагим оли мечаспада материал. Ана бинен ака духтаро чӣ хел кунҷакош ҳамаш якчанд шиданд. Баъд ина ман клей мекунам, ҳама тарафа клей мекунам мечаспонам. Барое ки вақти духтанда халал нарасонад. Остинош часпонданда ё ки пешакош часпонданда ман хеле материал товхӯрдагӣ набиёяд. Гирд ва ба гирд клейка мемонем, клей мекунем. Ана духтаракои хушрӯ и кокетка часпонӣ, кокетка росткунӣ духтанаш буд. Бариданашам осонай. Баъд гуфти як дугонаи урус дорум. Баъд қопча мишкавинашам мечаспонем, қопчаша мечаспонем.